душанбе шаҳри рушди имконот аст. рушди бахшҳои гуногуни хоҷагии халқ ки дар заминаи он имконияти зиндагии бошандагон тақвият ёфтааст. инҷо ҳамагон баҳри пешбурди зиндагӣ дар роҳи рушд қадамҳои устувор мегузоранд. қадам ба сӯи коргоҳу донишгоҳ ё дукону бозор. дар шаҳри душанбе ширкату корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ арзӣ ҳастӣ доранд ки бо фаъолияти назарраси худ садҳо нафарро бо ҷойи кор таъмин карданд. доштани ҷойи кори муносиб ва доимӣ ба ҳар нафар имкон медиҳад ки дар муҳити оила зиндагии шоистаро таъмин намояд. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сифат саноат корхонаи дӯзандагӣ аст. ин коргоҳ на танҳо зиёда аз 70 нафар бонувонро бо кори доимӣ таъмин кардааст, балки ба 70 хонавода рӯзгори осуда эҳдо намудааст. ин аст ки дӯзандаҳо мегӯянд зери ҳар риштаи маҳсулоти духтаи онҳо бар иловаи сифат, ранги муносиб, духти стандартӣ ва андозаи мувофиқ муҳаббати модари тоҷик ноҳуфтааст. ин маҳсулоти мо аз самими қалб ва бо муҳаббат духта шудааст. сифатсаноат корхонаи истеҳсолкунандаи муваффақи либосҳои махсуси тиббӣ мебошад. ин коргоҳи дӯзандагӣ дар баробари пешниҳоди либосҳои муҳофизатии тиббӣ духти либосҳои махсус барои кормандони соҳаи хизматрасонӣ, саноати хӯрокворӣ, ширкатҳои назофату тамизкорӣ, тарабхона ва меҳмонхонаҳоро ба роҳ мондааст. либоси махсуси корӣ барои кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо маҳсулоти нави корхонаи сифатсаноат мебошад. либоси кории кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо аз матои ҷинс духта шудааст ки дар ҳама фаслҳои сол мувофиқ мебошад. дар айни замон мо барои коллеҷҳои тиббии ҷумҳурии тоҷикистон, барои кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри душанбе, барои ноҳияи фирдавсӣ, ноҳияи сино, ноҳияи шоҳмансур ва ноҳияи исмоили сомонӣ мо хидматрасонӣ карда истода бо моделҳои нави ҳозиразамон фаъолият ва кор карда истодем. либосҳое ки мо истеҳсол карда истодем дар марҳилаи аввал барои ғанӣ гардонидани бозори ҷумҳурии тоҷикистон, барои ҷой ёфтан дар бозори ҷумҳурии тоҷикистон мо ҳаракат карда истодем ва мо дар қисмати дуюм, дар панҷсолаи дуюми фаъолияти кориамон мо замина гузоштаем барои маҳсулотҳое истеҳсол намоем ки ба хориҷи кишвар равон кардан тавонем. раванди истеҳсолот дар ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сифат саноат аз кушодани бастаи мато оғоз мешавад. коргарон инҷо вазифаҳои тарроҳиро иҷро мекунанд. мато аз рӯи андозаи муайян рӯи ҳам гузошта мешавад. баъдан рӯи мато нақш ва ё хатҳои уфуқӣ буридашаванда кашида мешавад. идомаи кор дар ин корхонаи дӯзандагӣ бурандагӣ ном мегирад, зеро бонувони дастбакор хуб медонанд ки маторо аз рӯи кадом меъёр ва аз куҷо чӣ гуна ҷудо кунанд. ҳамин тавр бонувон андозаи муайяншудаи мато бо ҳамин дастгоҳ пора мекунанд. истеҳсолот бахши асосии рушди иқтисодиёти мамлакат ба шумор меравад. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сифат саноат таъминкунандаи муваффақи либосҳои тиббӣ дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. ин коргоҳ ба муштариёни худ либоси функсионалӣ, услубӣ ва бароҳатро пешниҳод менамояд. либос барои табибон, ҳамшираҳо, ошпазҳо ва ғайра. таҷҳизоти ҳозиразамони дӯзандагӣ, технологияҳои муосир ва кормандони баландихтисос ба сифатсаноат имкон медиҳанд ки доираи васеъи либосҳоро омода намоянд. намои зоҳирӣ ва сифати бебаҳои маҳсулоти ин корхонаи дӯзандагӣ ба кормандони ҳар муассиса имкон фароҳам меорад ки бо либоси кории касбӣ корхонаи худро муаррифӣ кунанд. ҳама либосҳо аз матоъҳои омехтаи замонавӣ духта мешаванд ки ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шудаанд. дӯзандагон дар раванди истеҳсолот масъулияти худро доранд ва дар умум ҳар амалкарди онҳо кори якдигарро пурра мекунанд. ман классика мебувам. ин классикаи дар остинба мечаспонам. болои остинба ба поездба мечаспонам, карманашро мечаспонам. ҳар кас кори худашро мекунад.
ба дараҷаи оли шабӣ материалҳои мо Москва меорам. Шояд ганда намешавад дастмол кардан ба нафс. Мо мехоҳем ки бисёртар ҷавонон дар корхонаи мо биёянд ба кор машғул шаванд. ҷои кори холӣ дорем, мошинаи холӣ дорем. Вақташро оликашона мегиранд. дузандаҳо мегӯянд хусусияти матоъҳои истифодашуда дар духти либосҳои тиббӣ ва хизматӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ мебошад. онҳо омодаанд аз рӯи фармоишот либосҳои миллӣ ва махсусро омода намоянд. ҳангоми духти либосҳо дар коргоҳи дузандагии сифат саноат дар баробари матоъҳои пахтагини ватанӣ матоъҳои воридотӣ аз хориҷи мамлакат низ истифода бурда мешавад. дар корхона ба таври доимӣ ҷиҳати омӯзонидани занону духтарони маҳаллӣ бо касби дузандагӣ шогирдон ба кор ҷалб карда мешаванд. роҳбарият ва дузандагони касбии ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди сифат саноат корҷӯёнро дастгирӣ намуда ба онҳо дузандагиро дар муддати кӯтоҳ меомӯзонанд. баъди бозомӯзӣ бонувану духтарон ба кор ҷалб карда мешаванд. бонувоне ки дар хона нишастан омада ба корхонаи мо кор кунанд. дар корхонаи мо айни ҳол мошинаҳои холӣ, ҷои кории холӣ ҳаст. имрӯз корхонаҳои дузандагӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти насоҷию дузандагӣ кӯшиш доранд ба бозорҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ ҳам роҳ ёбанд. танҳо дар сурати баланд бардоштани зарфият ва тавоноии ширкатҳои ватанӣ ва фароҳам овардани фазои мусоиди ҳуқуқӣ, зеҳнӣ ва молиявӣ метавонем ба ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунунӣ бо суръати мамлакат бирасем. солҳои 2022 солҳои 2026 солҳои рушди саноати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардидааст, ки ин мо саноатчиёнро водор месозад, ки баҳри дар амал татбиқ намудани стратегияи чоруми миллии ҷумҳурии Тоҷикистон саноатисозии бо суръати кишвар саҳми худро гузорем. ин иқдоминек мо саноатчиёнро водор месозад, ки аз як гиребон сар бароварда барои рушди соҳаи саноат тамоми дониш ва малакаи худамонро истифода барем, хусусан дар тайёр кардани кадрҳои ҷавон. дар корхонаи мо коргарон ҳам аз сафи ҷавонон ҳастанд, ҳам аз сафи кормандоне ки таҷрибаи бениҳоят калони корӣ доранд, ки ба ҷавонон ҳунари дузандагиро омӯзонда истодаанд. бо таваҷҷӯҳ ба эълон шудани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва саҳм гузоштан дар эҳё намудани расму анъанаҳои миллӣ, дузандаҳои ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди сифат саноат ба истеҳсоли либосҳои миллӣ оғоз намуданд, ки таҷассумгари таърих, расму анъана ва фарҳанги тоҷикон мебошад. тасмим гирифтаем ки 100 намуд кардиган ба мизоҷон омода намуда пешниҳод кунем. ҳамаи намуди кардиганҳо бо сабку усули таърихи ҳунарҳои мардумии тоҷикӣ духта шудааст. ин кардиганҳо аз матоъҳои истеҳсоли ватании худамон духта ба мизоҷон пешниҳод мешаванд. мо тасмим гирифтаем ки ин 100 намуд кардиганро ба намоишгоҳҳои байналмилалӣ ва дохилӣ муаррифӣ намоем. тамоми маҳсулоти сифат саноат аз матоъҳои муосиру ҳозиразамон муқовим дар баробари кӯҳнашавӣ ва омехташуда, ки дар амалияи ҷаҳонӣ эътироф гардиданд, духта мешаванд. бонувони чебар дар ин коргоҳи дузандагӣ рахтихоб, дастпӯшт ва либосҳои корӣ медузанд. духти либосҳо вобаста ба фасли сол ба роҳ монда мешавад. агарчи имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе корхонаҳои дузандагӣ зиёданд, вале мавҷудияти коргоҳҳо ба фаъолияти ин дузандагон монеа эҷод намекунад, чунки дузандагони ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди сифат саноат ба сифати кори худ кафолат медиҳанд. پنج سال می شود که در این کارخانه صفت صنعت کار و فعالیت میکنم
در این کارخانه بسیار ما شرایط‌های خوب داریم. لباس‌های طبی تیار میکنیم. دوزندگی کسبی پرمشقت است. از زن فقط ذهن تیز و خواهش طلب میکند. محصولات ما محصولات وطنی بوده، از متاع خوش صفت دوخته می شود و صفتش هم خیلی خوب می باشد. بخش خصوصی فعالیت صاحبکاری با استفاده از امکانیت‌های موجوده در پیشرفت اقتصادیات، بلند برداشتن سطح نیکواهالی مردم و غنی گردانیدن امکانیت‌های بودجه دولت می‌تواند سهمی نمایان گذارد. لباس‌ها در کارگاه دوزندگی صفت صناعت زیبا و شینم و براحت و مناسب دوخته می‌شود که از خوش سلیقه بودن چهوران درک می‌دهد. دوزندگان کار خود را با یک مسئولیت و کسبیت بلند انجام داده، هر پیراهن را به طور موزون می‌دوزند. من میخواهم که وقت خود را بهوده صرف نکرده اومده در اینجا یک هنر از خود کنم و خیلی هم به من پسند آمده است. دخترانی که در خانه نشسته وقت خود را بهوده صرف میکنن میخواهم که اومده در اینجا کار فعالیت نمایند، یک هنر از خود نمایند. هر یک شخص باید که کوشش نماید که در آینده یک کسب خود را انتخاب کند و من این کسب دوزندگی را میخواهم که از خود نموده کار کنم. کاری من از دوختن دستپوشک‌های مخصوص برای لباس‌ها میباشد. وقتی دوختن باید که شخص همه فکرش در دوختن باشد. مثال با قاعده‌های زیرین نیز رعایت نماید قاعده‌ها را. مقصد که همه فکر خود باید در همین ماشینه سوزن باشد که دست خود را زیر نکنیم. هر یک شخص باید کسب انتخاب کرده خود را دوست دارد. اگر که مثال در کسب خود ذوق نداشته باشی، دوست نداشته باشی، مثال کار خود را خوب پیش نمیبری. هر یک چیز با مثال با خواهشی همون شخص خودش میشود. طبیعی است که زمینه اجتماعی دولت از حساب کارگران صنعتی مستحکمتر می‌گردد. صنعتی‌کنانی با سرعت مملکت پیامدهای زیادی مثبت دارد. بنیاد کارخانه‌های صنعتی و انفراستراکتور آن سببی با جای کار تامین نمودن اهالی مملکت و به دست آوردن مزد مهنتی کافی می‌شود که این در نوبت خود سبب بلند شدن نیکواهالی شهروندان می‌گردد. назорат мекунем ягон камбудиш бошад бо камбудишона бо ба дузандаҳо ислоҳ мекунем. Дар мол ягон тугмаш намешад, ягон камбудиш мешад, мо ва ё ислоҳ мекунем. Нигоҳ карда ба дастабанд мекунем. Маҳсулоти нави мо дастпӯшакҳо, халатҳои барои коргарони роҳ мо ҳаминоро истифода бурда истодаем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегии миллӣ аз ҷумла раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон карданд. Дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди саноат вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд ки давоми 5 соли оянда беш аз 500,000 ҷойҳои нави корӣ таъсис бидиҳанд. Ҳамакнун қарор аст бо ифтитоҳи корхонаҳои нави истеҳсолӣ дар солҳои 2022-2026 даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 баробар зиёд гардад ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ ба 45% расонида, ҳамзамон дар натиҷа сатҳи камбизоатӣ то 15% коҳиш дода шавад. соҳибкорон дар навбати худ бо дарк намудани масъулияти ташкили ҷойҳои иловагии корӣ барои аҳолӣ оғоз аз имрӯз саъю талош доранд. эълон шудани рушди саноат дар солҳои 2022-2026 ҳар як соҳибкорро водор месозад ки ақаллан барои 5, 10 ё 50 нафар коргарон ҷойи корӣ таъсис намояд. агар ҳамагӣ 1 миллион соҳибкор агар барои 5 нафарӣ ҷойи корӣ агар ташкил кунанд, аллакай 5 миллион ҷойи корӣ мешавад. ман ҳамчун соҳибкор фикр мекунам ки бояд ки ҳисси миллии ҳамаи соҳибкорон бедор шавад ва барои дар амал татбиқ намудани сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бояд самгузор бошанд. ақаллан дар соҳаи ташкил кардани ҷойҳои корӣ. вақте ки мо мардумро бо ҷойи кор таъмин менамоем, дар ин ҷо иқтисодиёт, шароити зиндагӣ ва шароити корубори мардум беҳ мегардад. солҳои охир бо мақсади рушди минбаъдаи фаъолияти соҳибкорӣ дар ҷумҳурӣ як силсила ислоҳоти муҳим ва ҷиддӣ амалӣ шуданд, ки мақсади асосии онҳо пеш аз ҳама афзоиши мунтазами тавлиди маҳсулоти ватанӣ, муҳайё сохтани ҷойҳои нави корӣ, истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мебошад. таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифат яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. роҳбарияти ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сифатсаноат тасмим гирифтанд, ки дар оянда барои 200 нафар чеварон ҷойҳои нави корӣ таъсис бидиҳанд. ҳозир мо барои 100 нафар ҷойи корӣ ташкил кардагем. дар байни 5 сол бо барои 200 нафар дигар ҷойи корӣ ташкил намоем. мо чунин нақша дорем, ки фабрикаи дузандагии мустақил барои истеҳсол намудани маҳсулотҳои воридот ивазшаванда ва ба содирот нигаронида шуда ташкил намоем, ки дар он ҷо зиёда аз 200 нафар коргардонон бо ҷойи кор ташкил мешаванд. имрӯз мо тайёрӣ ба он дида истодем, ки дар базаи ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сифатсаноат кадр тайёр кунем. на танҳо дузанда, балки технолог, балки дизайнер, балки тарроҳон мо тайёр карда истодем, ки дар оянда барои иҷро намудани стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон саноати созӣ бо суръати кишвар саҳм гузоштан тавонем. бе мутахассис ягон кор пеш намеравад. ба ҳамин хотир ман ба тамоми соҳибкорони ҷумҳурии тоҷикистон муроҷиат карда илтимос карданиам, ки дар ташкил кардан, дар омӯзиш гузаронидан, дар тайёр кардани ҷавонон саҳми худро гузоранд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар баробари дигар самтҳои афзалиятнок ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ташаббускори ҳалли масъалаҳои марбут ба дастгирии соҳибкорӣ мебошад. дар робита ба тадбирҳои андешидашуда садҳо корхонаҳои нав ба кор шурӯъ намуда, имконияти бо кор таъмин кардани ҳазорҳо нафар шаҳрвандон фароҳам омад. аз ҷониби дигар узвияти ҷумҳурии тоҷикистон ба созмони умумии ҷаҳонии савдо, ки имкони истеҳсол ва содироти молу маҳсулоти баландсифатро фароҳам овардааст, соҳибкоронро водор месозад, ки дар раванди истеҳсолот ба бартарият ба сифати маҳсулоти ватанӣ аҳамияти аввалиндараҷа бидиҳанд. умед аст, ки бо эълон шудани солҳои рушди саноат дар 5 соли оянда фаъолияти соҳибкорӣ боз ҳам рушд карда, ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешавад.